салом дӯстон, имшаб 8 бозии аввали даври чоруми Лигаи Чемпионҳо баргузор гарданд. Бозии марказии шаб рақобати Милан ва Челси ба ҳисоб мерафт. Рақобатҳои дигар аҳамияти калон дошт ва ҳарчанд мусовиҳои зиёд ба қайд гирифта шуд, ду даста тавонистанд масъалаи рохат ба плей-оффро ҳал кунанд. Ино дастаҳои Сити ва Реал мебошанд ки шояд онҳоро дар финал ҳам бинем. Яъне ин ду даста фаворит будани худро аз ҳоло маълум карданд ки шояд шумо ба ин розӣ набошед. Агар чунин аст, дар комментария нависед ки кадом даста метавонад дар финал бозӣ кунад ва ё кадом дастаҳоро шумо дар он ҷо дидан мехоҳед. Андешаҳои худро дар комментария нависед. Мо бошем ба пешниҳоди хабарҳо оғоз мекунем. Дӯстон, имрӯз давоми Лигаи Чемпионҳо мегузарад ва имрӯз мефаҳмем кадом дастаҳо қадами худро ба сӯи плей-офф мезананд ва кадом дастаҳо ба Лигаи Аврупо наздик мешаванд. Лекин як чиз аён аст ки агар шумо ба ссилкаи дар зери комментария закрепитшуда даромада регистратсия кунед, дӯстони мо аз 1х барои нафарони нав то ҳаҷми 1200 сомонӣ бонус тайёр карданд. Имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. Миланиё баъд аз бохти калон аз Челси дар ҳафтаи гузашта тавонистанд ба худ омада Ювентусро мағлуб созанд, аммо бозӣ бо Челси дар Сан-Сиро хеле бад ҷараён гирифт. Корти сурхи Томори, пеналти ба чунин бебарориҳо Миланиё омода набуданд. Дар ниҳоят Жоржино ва Абамянг пирӯзии дастаи шаҳри Лондонро таъмин карда, клубашонро ба зинаи якуми гурӯҳ бароварданд. Дастаи дигари кишвари Англия Манчестер Сити дар сафар бо Копенгаген бозӣ кард. Холланд набошад, гол ҳам нест. Бозӣ бе гол ба анҷом расид. Реал Мадрид дар сафар бо Шахтёр бозӣ кард. Зубков кӯҳканҳоро ба пеш баровард, аммо дар дақиқаи охир Рюдигер ҳисобро бо сари пур аз хун баробар кард. Дар бозиҳои дигар Боруссия Дормунд, Севилья, ҳамчунин Динамо Загреб ва Залцбург ғолибро муайян карда натавонистанд ва ин рақобатҳо бо ҳисоби якхелаи 1-1 анҷом ёфт. Мушкилиҳои Ювентус идома доранд. Макаби Хайфа туриниҳоро бо натиҷаи 2-0 шикаст дод, аммо Алегри то ҳол дар вазифааш устувор истодааст. ПСЖ ҳам ғолиб нашуд. Бе Месси ҳамлагари фаронсавӣ Мбаппе дар нимаи якум гол зад, аммо дар қисми дуввум Жоао Марио ба голаш ҷавоб гардонду бозӣ мусовӣ ба поён расид. Тимо Вернер ва Форсберг пирӯзии Лейпцигро ба Селтик дар сафар таъмин карданд. Баъд аз бозиҳои шаби гузашта дастаҳои Реал Мадрид ва Манчестер Сити ду дастаи аввале шуданд ки ба плей-офф роҳашонро ҳамвор намуданд. Давидани гусола то каҳдон 1. Дуввум пои худро чени курпа дароз кардан лозим аст. Ин ду матали халқило дар контекстҳои гуногун метавон ба Килиан Мбаппе нисбат дод. Нолаву арзу шикояти ӯ боз сар шуд. Ана дига ёбу гир. Ин мардаки хуб боз ба Реал рафтанест. Ӯ ҳатто рафзанаи трансферии тобистонаро намехоҳад интизор шавад. Ду пой дар як мӯза андохта мегӯяд ки ман бояд дар фасли трансферии зимистона аз ПСЖ равам. Аз ҳама хандаовараш он аст ки ӯ мехоҳад танҳо ба Реал Мадрид гузарад. Аз инам хандаовар аст. ПСЖ Килиан Мбапперо ба дил худаста фурӯхтан омода аст, танҳо ба Реал Мадрид не. Агар шумо фикр карда бошед ки печидагии ин масъала бо ҳамин тамом шудан, сахт иштибоҳ мекунед. Аз ҳама хандаи бузургро пас аз ин маълумот хоҳед кард. Гузашта аз ҳама ин гуфтаҳо Реал Мадрид дилхоҳ ҳамлагаро мехарад, танҳо Мбапперо не. Яъне мо чӣ дорем? Мбаппе мехоҳад аз ПСЖ танҳо ба Реал равад, вале Реал тамоми дарҳои худро барои ӯ кайҳост ки дар қулфҳои бузург задааст. ПСЖ пешниҳоди дастаҳои дигарро ғайр аз Реал қабул мекунад. Аз ин маълум мегардад ки Реал умуман барои харидории Килиан ба утоқои Парк де Пренс пой намегузорад ва агар Мбаппе ба ягон дастаи дигар рафтан нахоҳад, пас дар ПСЖ фаъолияташро идома хоҳад дод. Аз нуқтаи назари мантиқ бояд ҳамин хел бошад, аммо масъалаи Мбаппе метавонад чунон печидаву ғайричашмдош бошад ки бо финалҳои афсонавӣ ба анҷом расад. Фаромӯш набояд кард ки ҳамлагари фаронсавӣ тибқи шартнома бояд 2 соли дигар дар ПСЖ бозӣ кунад ва пас он дар андешаи тарки даста шавад. Хеле зуд аз қафаси тиллоии худу ҷункунандаи ҷавон безор шуд. Дар Реал Карим Бензима 5 бозӣ мешавад ки гол намезанад. Формаи на он қадар хуби ӯ метавонист Мбапперо дар сафи Реал ба ҷои якум барорад. Бе ҳамин ҳам ба Килиан нақши асосиро дар Реал ваъда карда буданд, вале ҳамаи ин дар гузашта монд. Дар дастаи Рома новобаста ба чандин истораи саршинос як нимҳуватгари хеле бомаҳорат ва ҷавон ҳунарнамоӣ мекунад. Гап сари Никола Занола меравад ки дар Италия яке аз беҳтарин нимовзятгарони насли нав маҳсуб мешавад. Ба иқрори бархе аз мутахассисон Жозе Маурино потенсиали бузурги Заноларо дуруст истифода накарда истодааст. Ӯ бештар Заноларо ба корҳои дифоӣ водор мекунад, вале Занола майли бештар ба хати ҳамла дорад. Ба чунин мақсадҳои худ Никола метавонад дар дастаи Арсенали Лондон бирасад. Микел Артета шахсан ҳавасманд аст ки нимҳиватгари итолиёвиро ба сафи туфангчиёни Лондон ҷалб кунад.
дар Арсенал трансферҳо ба пуррагӣ таҳти контроли Микел Артета ҳастанд. Ҳар нафаре ба Арсенал қадам монда бо хоҳиши мутахассиси испанӣ омадааст. Лондониён ният карданд ки Заноларо тобистони оянда ҷалб кунанд. Ӯ то соли 2024 бо дастаи шаҳри Рим шартномаи ҳамкорӣ дорад. Арсенал аз ӯ хоҳиш кардааст ки қарордодашро бо Рома тамдид накунад. Арзиши Николо Занола 33 миллион евро гуфта мешавад. Дар Барселона сиёсати нави трансфериро пешаи кори худ мекунанд. Гап сари он меравад ки Каталониё бад бештар ба агентҳои озод таваҷҷӯҳ хоҳанд кард. Ин садоҳо аз роҳбарияти Каталониё баланд мешавад. Чунин сабки ҷалб намудани футболбозон дар Барса аллакай мавриди истифода қарор дода шуда буд. Дар фасли трансферии тобистони сипаришуда аллакай чандин футболбоз ба ҳайати Барселона ҳамчун агенти озод омаданд. Барои мисол Андрес Кристенсен, Франкеси, Маркос Алонсо ва Белерин бозингароне ҳастанд ки барои ҷалби онҳо Барселона ба ягон даста дира менадод. Овардани бепули ин футболбозон дар сояи харидҳои бузурги Барса монд. Минбаъд чунин тарзи овардани футболбозон сабқи асосии ҷалби футболбозон барои Каталониё хоҳад шуд. Барселона аз ҳозир ба футболбозоне ки шартномаҳояшон дар фасли тобисон, яъне пас аз мавсими ҷорӣ ба анҷом мерасад, дар тамос шуда, майли онҳоро ба тарафи худ мекашад. Диққати Каталониёро ба Марко Асенсио шумо аллакай медонед. ӯ яке аз он футболбозонест ки шартномааш ба анҷом мерасад ва Реал нақшаи имзои қарордоди нав бо ӯ надорад. Албатта ба ҳамин тамом боридани эҷодкорӣ ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обнашдаро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.